Салом ба ҳамаи бонувони зебо, шогирдо, подписчикои нав. Чӣ хеле ки шумо дар комментариҳо бисёр менависанд, ки мошинаи чӣ хеле гирем, мошинаи чӣ хеле нағз аст, авирлок чӣ хеле аст. Бонувон, духтарон, ман қашро мегӯям, ки мошина ҳамаш мошина, ба шарте ки онро хушрӯ нигоҳубин кунед. Мошинаи мана ҷуки, мана ҷойи кории ман, мошинам, мана штативкам, мана авирлок. мана дар ҳамин ҷо ман кор мекунам. Кори ман шабамро, рӯзамро шаб дар ҳамин ҷо мегузаронам бисёр вақт. Мошинаи беҳтарин боз бо аида мошинаҳои навстар баромадагиай. Рости гап, хоҳаро ман ин мошинаро соли 2013 харидагиам. Ман то ҳозирам хизмати маро карда истодааст. Авирлокро бошад соли 2004 харидагиам. То ҳолиам хизмат кардаистааст. пеш аз ин ман мошина надоштам. пеш аз ин ёдам даҳаст, ман 15-солагӣ сар кардагим дузандагӣ, бо мошинаи оддӣ медухтем. Авирлок надоштем. Фақат куртои кокеткадор буд он вақт, прямой набуд. Пешои куртаи айсини дарун ҳамаша мағзӣ мемондем. Ҳамхел аккуратна, тоза. Ҳозир ҳамин хел технология пешрафтагиае, ки ҳамқа чизҳои нағз баромадагиае. Мошинои беҳтарин, ҳамаи мошино беҳтаринае. Ман рости гап намедонам, аз соли 2013 ки ҳамина гирифтагиём, ҳаминашам ки пеш гирифтагиём, ҳар ҷош ки кор мекунам, ман мошинаҳо ман оли алиш кардагӣ нестам. Мошинаи ман ҳаматарафа мошина, ҳама чиза медуза, рости гап. Камакак мотораш звук дора, наҳози беззвукан. Мошинаи попурӣ мисол звук надора мотораш. Светаш гирона, мефаҳмӣ, ки светаш гирона, значит кор кардааст. А ин ҷуки пештараки ҳаст, камакак мотораш овоз метиҳад. Манам қа овоз метиҳад. Манам хеле шумо метавонед любой хел мошина, ҳамин мошинаи ҳозиразамона, ҳозирош ки бо аида хушрӯтар ҳастанд, метавонед харидорӣ кунед. Фақат пеш аз гирифтан як бор санҷида бинед, ки материали резинкаро дузад, материалҳои ғафсро дузад. Ана ҳаминашро аввал нағз бинед, баъд харидорӣ кунед. Ман ба ҳама бурдборӣ ва муваффақият хоҳонам.